асосан дар тӯли таърих бисёре аз одамон ҳазорҳо сад ҳазорҳо маротиба ин суолро пурсиданд: ман кӣ ҳастам? оё ин аҷиб нест инсон худ ба худ пурсон шавад: ман кӣ ҳастам? аммо инсон худро чӣ қадар мешиносад? инсоне ки ба кашфи дунё баромад, дар соҳаи технология, илм, мӯъҷизотҳо кашф кард, аз дунёи худ ва аз мавҷудияти худ чӣ қадар хабардор аст? инсон ки ба муҳиту коинот хеле машғул аст, бо тафсилот ва сирҳои худ чӣ қадар машғул бошад? инсонияте ки аз паси ин қадар номаълумиҳо давон аст, фаромӯш кардани номаълумиҳои худ магар аҷиб нест? барои кашфи само ва чуқуриҳои уқёнус умри худро сарф мекардаги инсоният барои кашфи худ, барои худро шинохтан ва барои чуқурии ҳаёти худ фуруд омадан чӣ қадар кӯшиш сарф мекарда бошад ё ин ки карда истода бошад? бо як ифодаи дигар, ба анҷом расидани корҳои муҳим, давидан ба ҳадафҳои бузург, расидан ба якчанд кашфиятҳову сирҳо ки инсон хеле кӯшиш мекунад ба арзишҳои худ, мавҷудияти худ, номаълумиҳои худ ки пур аз сиру асрор аст, чӣ қадар ошност. агар ин субҳ бедор мешудеду худро дар як оламе ки намедонед, дар як кунҷи коинот, дар байни офаридаҳое ки боре надидаед худро ёбед, чизе нашудааст гуфта ҳаёти худро давом дода метавонист. бале, вақте ки чашмҳоямонро мекушоем, худамонро дар як олами бегона пайдо кардаем, ҳар тарафаш муҳташам, олами хобҳо. дар коинот ягон сайёрае ёфт намешавад ки офтоб ин қадар фаъол бошад. дар ҳар як сония 10,000 тонна обро ба ҳаво бароварда ва онро бо як усул бар замин фароварда. дар самояш аз якдигар ширинтар паррандаҳое ки бол мезананд. заминашро гилемҳои рангоранг пӯшида. болояш пур аз ситораҳои дурахшон. дигар ин хел ҷой ё ин ки манзил нест. шаршараҳо дар ин ҷо, кӯҳҳо дар ин ҷо, баҳрҳо, ҳамвориҳо, биёбонҳо, пиряхҳо дар ин ҷо. садоҳо ва бӯйҳо оламҳои алоҳидае. атрофамон пур аз миллионҳо намуд ҷонварон. фикр кунед, барои омадани ин дунё ягон нафаре аз мо сипориш надодааст ё ин ки ба ихтиёри худ наомадааст. баъди чанд замоне ҳам бе ихтиёри худ ин оламро падруд мегӯем. дар бораи сирҳои дунёву коинот бошад, инҳо чӣ ҳастанд, чӣ гуна пайдо шуданд, барои чӣ рух медиҳанд ва ба монанди ин суолҳо аҷабо дар як рӯз чанд маротиба худ ба худ пурсон мешавем ки ман кӣ ҳастам, чаро ман вуҷуд дорам, аз куҷо омадам ва ба куҷо меравам, сабаби мавҷуд будани ман дар чист? ба инсон аввал шинохтани хеш, пурсон шудани хеш ва ба номаълумиҳои худ ҷавоб ёфтанаш лозим нест магар? бале, асосан аз ҳама аҷибаш ҳамин аст. дар бораи кӣ ё ин чӣ будани инсон, табиат ва сирҳои одам бисёр фикру ақидаҳо вуҷуд дорад. яке аз онҳо як мавҷудиёти иқтисодӣ ё ин ки тасодуфан ба дунё омадани одам. баъзеи дигар бошад аз маймун шудани инсонро ақида дорад. барои кӣ будани инсоният мардум бояд ба ин суолҳо ҷавоб ёбад. чаро ман вуҷуд дорам? чаро ман зиндагӣ дорам? мавҷудияти ман мукаммал ба нақша гирифта шуда кори бузурги санъат аст ё ин ки сода сохтори оддӣ? барои ҳаёт ягон мақсаде дорам ё ин ки фаҳмише дар сари холиям надорам? ман аз ҳазрати одам ҳастам ё ин ки аз маймун? баъди ин ҳаёте ки ба ҳазорҳо неъматҳо ва икромҳо пур шуда ягон ҷавоб медиҳам ё танҳо дар қабри пусида нобуд мешавам? барои кӣ будани инсон, инсон бояд ба ифодаҳое ки он ҷо аллоҳ, паёмбар ва қуръони карим ҳаст роҳ пеша кунад ё ин ки ба ифодаҳои материалистону атеистон? барои шоду хурсандона зиндагонӣ кардан, барои ҳаёти пур аз ҳузур инҳоро фикр накардан магар чорае ҳаст? ё ба ин номаълумиҳо ҷавоб ёфтану истироҳат кардан? мавҷуд будани аллоҳ, ба суханҳояш ва ба охирату рӯзи маҳшар бовар накардан мурданро ё ба ҷаннат дохил шуданро монед? инсоне ки худро намедонад ва инсоне ки
خودرو نمیشناسد در این حیات چی طور حضور مییابد و خوشبخت میشود و شاد و خرسندانه زندگانی میکند. پس بیایید با ما همراه شوید. بر شخصانی که کی بودن خود را مراق میکنند یک کنسپت نو با نام شما کی هستید تشکیل کردیم و درباره بسیار معجزه ها بحث میکنیم که قسم دوم این برنامه درباره معجزه های قلب خواهد شد. پس با شبکه ما ابونه شوید تا نوارهای نوبتی سلامت و سربلند باشید.